салому алейкум бинандагони гиромӣ, ин барномаи тиловии ахбор аст ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад. Дар студия бо шумо Марҷона Шарипова. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳоеро ки дар вазифаҳои пурмасъули роҳбарии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии як қатор шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва вилоятҳои Хатлону Суғд таъин гардиданд, барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. Зимни мулоқот президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кадрҳои нав таъин гардида ҷиҳати иҷрои ҳадафҳои созанда ва татбиқи сиёсати роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар аз қабили таъмини амнияти озуқаворӣ, татбиқи сиёсати аграрии ҷумҳурии Тоҷикистон, вусъати корҳои ободонӣ, истифодаи оқилонаи ҳар як порча замини коран ва заминҳои назди ҳавлигӣ, гирифтани 2/3 ҳосил аз заминҳои обӣ, рушди бахши кишоварзӣ, баландбардоштани сифати маҳсулот, ҷалби сармояи хориҷию ватанӣ баҳри рушди соҳа, дастгирии соҳибкорӣ, таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти босифати кишоварзӣ, рушди соҳаи агросаноатӣ, аз ҷумла тухмипарварӣ, зироатпарварӣ, чорводорӣ ва ғайра дастури супоришҳои муфид доданд. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи судяи суди олии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Ширинзода Эраҷ Сифот ирсол гардид. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раисони ноҳияҳои Ванҷ ва Рошқалъаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳрҳои Куллоб, Леваканд, ноҳияҳои Восеи, Фархор, Темурмалик, Балҷувон, Дӯстӣ, Носири Хусрави вилояти Хатлон ва ноҳияи Масҷоҳи вилояти Суғд озод ва ба ҷои онҳо кадрҳои нав таъин карда шуданд. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Сафарзода Бахтиёр Ғанӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини Директори генералии Корхонаи воҳиди давлатии Хоҷагии манзилию коммуналӣ озод гардид. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озод намудани судяҳо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҳайдарзода Зокир Анвар аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон, Сатторзода Ҳотамшо Раҷаб аз вазифаи судяи суди вилояти Суғд бо хоҳиши худашон озод карда шаванд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Кулоби вилояти Хатлон озод намудани Вализода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Вализода Абдуқодир Исуф бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Кулоби вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Леваканти вилояти Хатлон озод намудани Давлатзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Давлатзода Зарина Дилмурод бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Леваканти вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Восеи вилояти Хатлон озод намудани Шарбатулло. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шарбатулло Азизулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Восеи вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон озод намудани Аминзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Аминзода Фотеҳ Файзулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Фархори вилояти Хатлон озод намудани Раҳматзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Раҳматзода Рустам Мирзо бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Фархори вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021.
фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи дӯстии вилояти Хатлон озод намудани Саидзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Саидзода Нурмуҳаммад Хол бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи раиси ноҳияи дӯстии вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи балҷувони вилояти Хатлон озод намудани Ҷалилзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҷалилзода Шералӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи балҷувони вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи носири хусрави вилояти Хатлон озод намудани Нишонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Нишонзода Даврон Назаралӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи носири хусрави вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Рошқалаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод намудани Назаршозода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Назаршозода Лоиқ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Рошқалаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод намудани Ҷаббори. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҷаббори Қосим бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини Директори генералии Корхонаи воҳиди давлатии Хоҷагии манзилию коммуналӣ озод намудани Сафарзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Сафарзода Бахтиёр Ғанӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини Директори генералии Корхонаи воҳиди давлатии Хоҷагии манзилию коммуналӣ озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Рабиев Тошпулат Ҳалимович бинобар вафоташ аз вазифаи машваратчии шӯъбаи амнияти иқтисодии дастгоҳи шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон таъин намудани Назарзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Назарзода Бахтиёр Худоёр иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Леваканти вилояти Хатлон таъин намудани Файзиддинзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Файзиддинзода Бунафша иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Леваканти вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи восеи вилояти Хатлон таъин намудани Шарифзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шарифзода Ҷамшед Раҳмон иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи восеи вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи фархори вилояти Хатлон таъин намудани Назирӣ. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам.
назири Зариф Вализода иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи фархори вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон таъин намудани Ҳасанзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҳасанзода Шералӣ Ҳасан иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи балҷувони вилояти Хатлон таъин намудани Сафарзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Сафарзода Бахтиёр Ғанӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи балҷувони вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи носири хусрави вилояти Хатлон таъин намудани Шарифзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шарифзода Маҳмадаюби Сайнимон иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи носири хусрави вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи дӯстии вилояти Хатлон таъин намудани Нишонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Нишонзода Даврон Назаралӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи дӯстии вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Рошқалъаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин намудани Шомирзозода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шомирзозода Аъзам Мирмамад иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Рошқалъаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин намудани Мардзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Мардзода Одинашо Миршаб иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Мазшоҳи вилояти Суғд таъин намудани Ализода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ализода Аъзам Наврӯз иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Мазшоҳи вилояти Суғд таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 ноябри соли 2021. идомаи ахбор 16 ноябр дар театри давлатии академии опера ва балети ба номи Садрини Айни бахшида ба рӯзи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон маросими ҷоизасупории озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гардид ки дар он 3 нафар иштирокчии фаъол бо шоҳҷоиза бо маблағи 50 000 сомонӣ сарфароз гардиданд. гузориш дар ин хусус. имсол аз 314 нафар иштирокчии даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман Иброҳим Бабаев аз шаҳри Душанбе дар номинатсияи навозандагӣ, Гулноза Ғаффорӣ аз шаҳри Хуҷанд дар номинатсияи сарояндагӣ ва Ҷалолиддинхон Салоҳиддинхонов аз ноҳияи Сипитамен дар номинатсияи композиторӣ соҳиби шоҳҷоиза гардиданд ки ба ҳар кадоми онҳо дар вазъияти тантанавӣ ҷом, диплом ва маблағи 50 000 сомонӣ тақдим карда шуд. Бояд гуфт ки дар озмуни 2 соли қабл доир гардида танҳо як шоҳҷоиза муқаррар гардида буд.
боиси хушнудист ки ман дар ин озмун соҳиби шоҳҷоиза гаштам. Ба пешвои миллат ташаккур гуфтаем ки чунин озмунҳоро ташкил карданд, ба мо чунин имконият доданд ки ҳунари худро нишон диҳем ва пештар равем дар ҳамин сатҳи санъат. Ман дар номинатсияи сарояндагии анъанавӣ иштирок намуда ва ғолиби шоҳҷоиза гардидам. Ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои таҳияи чунин озмун ташаккури худамро мерасонам. ғолибони дигар жанрҳои ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм бо маблағи аз 35 то 15 ҳазор сомонӣ ва диплом сарфароз гардиданд. озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман соли сеюм аст ки ба муносибати 30-юмин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, баланд бардоштани мақому маҳорати касбӣ, тақвият бахшидан ба касбияти баланди ҳунари иҷрокунандагӣ ва эҷоди мусиқии нав, инчунин таълифи ашъори баландғояи ватандӯстона, дарёфти беҳтарин намунаҳои оҳанг ва сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони истиқлоли давлатӣ, саҳми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар эъмори давлатдории навини тоҷикон ва тарғибу ташвиқи анъанаҳои арзишманди миллию мероси пурғановати ниёгон баргузор мегардад. Имсол дар даври аввали озмун 2991 нафар иштирок намуда, аз ин теъдод 1317 нафар ба даври дуюм роҳхат гирифтанд. тибқи тақсимоти синнисолӣ ки дар низомнома муқаррар гардидааст, дар даври сеюм 123 нафар аз 12 то 17 сола ва 191 нафар аз 18 то 40 сола иштирок намуданд. ҳамчунин дар даври сеюм 27 нафар иштирокчии фаъоли озмун ки дар офаридани асар, хондани суруд ва навохтани мусиқӣ маҳорат ва истеъдоди фавқулода доштанд, соҳиби мукофотпулӣ дар ҳаҷми 3500 сомонӣ шуданд. инчунин дар ин рӯз омӯзгороне ки шогирдони худро дар радабандии синнисолии аз 12 то 17 сола аз даври якум то даври сеюми озмун омода намуданд ва онҳо ҷойҳои ифтихориро соҳиб шуданд, бо 10 000 сомонӣ мукофотпулӣ қадрдонӣ гардиданд. ғолибони озмуни мазкур ҳуқуқи иштирок дар чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ пайдо намуда, ба мактабҳои миёнаи махсуси мусиқӣ, коллеҷи мусиқӣ ва мактаби олии мусиқӣ тариқи суҳбат ба таври ройгон без супоридани имтиҳон қабул карда мешаванд. ёдовар мешавем ки имсол барои баргузории озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон 2 540 000 сомонӣ муқаррар карда шуд. соли 2020 ин маблағ 2 140 000 сомониро ташкил медод. чун анъана озмун дар се давр баргузор гардид, тағйироти дигари озмун ин ба ду гурӯҳ ҷудо намудани иштирокчиён мебошад: хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таълимии мусиқии касбӣ, гурӯҳҳои касбӣ, сарояндагону навозандагони филармонияҳои халқӣ, театрҳои халқӣ, дастаҳои ҳунарии назди раёсат, шӯъбаву бахшҳои фарҳанги вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, ансамблҳои ҳунарӣ, оилавӣ, хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ ва баъд аз муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, новобаста аз шакли ташкилию ҳуқуқӣ ва моликият, ходимони илмӣ ва эҷодӣ. бениҳоят сарбаланд ва сарфароз аз онам ки имрӯз дар кишвари ман, дар ватани азизам Тоҷикистон, имрӯз озмуне бо исми Тоҷикистон ватани азизи ман аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гаштааст ва мо имрӯз ҷавонон метавонем ҳунар, малака, маҳорати худро дар ин озмунҳо сайқал бахшида барои иштирок дар озмунҳои байналмилалӣ омода гардем. таъкид кардан ба маврид аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сиясати фарҳангпарваронаи худ таваҷҷӯҳи асосиро ба таҳкими бунёди маънавии ҷомеа ва боло бурдани ҳисси ифтихори миллӣ зоҳир намуда, чун роҳнамои оқили миллат тавонистанд фарҳангро ба як омили таҳкимбахши ваҳдату ҳамбастагии сокинони мамлакат табдил диҳанд.
озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман ки маҳз бо ибтикори пешвои муаззами миллат соли 2019 бори аввал роҳандозӣ гардид, далели таваҷҷӯҳи бевоситаи сарвари давлат ба санъату ҳунар. Ин ҷузъи муҳими фарҳанги миллӣ мебошад. озмуни мазкур дар тӯли солҳои 2019-2021 намунаҳои беҳтарини ҳунари асилро аз тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ба ҳам овард ва ба мақсади ниҳоии худ, яъне дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат ва ташаккули завқи зебоипарастии ҷомеа ноил гардид. нашри навбатии барномаи иттилоъотии ахбор хотима меёбад. саломат бошед.